салому алайкум муҳтарам тамошобинон, муҳтарам подписчикони Фахриддин, канали Фахриддин 81. хуб, имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Шаҳритӯз, дар деҳаи Чоршанбе, номи аввалаш деҳаи Бирлаш. хуб, бисёри шахсон пурсиданд ки дар бораи тӯникафон маълумота пурратар битен акаҷон. Пурратараш ҳамае ки нархи тӯникафон айни ҳол инами фасонҳо бо фасонҳои дигарам дорем 120 сомон аст. дар дохили гуфтам 120 сомон ҳамин желез чанде ки расход шавад, ҳаққи кор, рекаҳош, самарез, шурупо, лесинсаҳо, баъд доставка дажи ҳамаш дар гардани мо ҳаст. расходи тӯникаро ҳисоб мекунем акеҷоно. баъд бисёри шахсон пурсиданд ки пагон метр ҳисоб мешавад ё квадрат. Квадратша ҳамин хел мебурорем ки ана бигирем ҳамин хона мисол дарозиш 10 метр ки боша, айтанаи дивор тахтара мисол 45 то 50ро мебурорад. Примерно 50 ки бурвардагӣ боша, 50 сантиметра зарб мезанем ба 10 метр мешавад 5 квадрат. дар 5 квадрат дар ҳар як квадратш 2,8 квадрат желез расход дорад. Чӣ ба он ки инами железое ки мисол ҳар якташ мисол ихи ҷои қатшавӣ буриш дорад, мисол размиро патери мешаванд. баъд инами хи слифҳо оравак. баъд новаҳошам дохили ҳамун квадратда ҳисоб мешавад акаҷон. ахирда мисол чанди квадрат ки расход шаванд бигирем ҳамагӣ 50 квадрат объем хона дошта бошен, примерно ана бигирем 110 квадрат мумкин желез расход шавад. ҳамин пули 110 квадрат 120 сомонӣ ҳисоб мешавад акаҷон. ана мо 120 сомонӣ гуфтам ҳаққи кор, материал, желез, ҳамун расходи материал ҳамаш дохил мешавад акаҷон. хуб, касе дар канали Фахриддин 81 меҳмон бошад, аз шумо хоҳиш илтимос тугмачаи подписашара биҷиқен, як те лайка фаромӯш накунед, аз шумо хоҳиш илтимос ки мисол дигаронам мисол тамошо кунанд ҳамин навори мора. вале бо насиб боша навори дигарам дорем. дар бораи он тӯникафонам бисёртар маълумот метиҳам. хуб, аз шумо хоҳиш илтимос лайка фаромӯш накунед. агар касе хоҳишманд бошад рақамҳои телефонро ҳатман мегузорам. асосан ба WhatsApp занг занед, рӯзона мо кор даем, шабҳо ҳатман ҷавоб метиҳам. агар ягон касе фикр дошта бошад дар коммент нависед, дар коммент фикри худтонро бимонед, ман ҳаракат мекунам ҷавоб метиҳам иншоалло. касе дар ин хел тӯникафон маъқул боша як лайка ҳатман биҷиқен, фаромӯш накунед. саломат бошед то боздид. хуб, анаку тарзи сахт кардани рекаҳо. хуб, аввал ғафси рекаро бигӯм. Река 4,5 паҳмиш, ғафсиш 2,5 сантиметр. баъд инаи тарзи маҳкам кардани ромбики мо ҳамин тахтара айтанаи девор, айнаи тахтаи девор то инаи кунҷ саршавиша, саршави инаи чира тахта 40 сантиметр. инами 40 се ряд река мезанем. 1, 2, ай болу 3. баъд ромбик ҳамихел сахтш мекунем. Кариш дар як ромбик 6 дона самари сахт мешавад. як параш 1, 2, 3. хуб, ин рамаи карниси моай ҳамагӣ 17 сантиметр карнис мегирад. 17 сантиметр сами минимални размера. мисол айда ғафси бадаш камтар безеб метавад. хуб, инами ромбики моай инами хел тарз рафтан мегирад. карочи инами каркаси сахт кардани ҳамин ромбикҳо тагинави шапка, яъне шапка. бу муҳтарам тамошобинон як чизи дигара хотиррасон карданиам. бисёри касо ки мепурсанд мисол мега акаҷон шумо пагони метр ҳисоб мекунед ё квадрат. ҳамин хонаро ана бигирем и 11 метр дарозиай, айтанаи девор 40 сантиметр тахтара бурвардагиай. 11 зарби 40 мешавад 4,4 квадрат мешавад. 4 квадрат яъне плюси 40 сантиметр. пашти 4,5 мисол. аю кунҷи мисол шифер, ай кунҷ ҳисоб мешавад, ай саршави ҳамин шифер. Тавай кунҷа мисол 11 метр. ана ҳавая барш
чилай анамо чила зарб мезани 11 мешавад 4 квадратае короче. Муҳтарам подписчикон, ана бу тамошо кунин. Хоб анаме ромбики мои айнаму саршавӣ то инаи угла 40 бояд. Инами 40 сантиметрай, инамиҷа 6 сантиметрай, инами углаш 6 мешавад 46. анаку ин тарафаш 13, баъд и боло бо қатчавӣ 2 сантиметра, ҳамагӣ мешавад 61 сантиметр. Анамо тахтае ки айтанаи девор чила мебурорен, анами чилай, баъд амо баландишам ҳисоб мешавад, ҳамагӣ знаш 40 тахтара агар бурорен, и хунара 40 бировардагиай, ана ҳавай 40да анамо 61 сантиметр желез расход шуда истад дар ҳар як инами хеле ромбикчоҳо. И ромбикҳо 1 метрара 3 тақсим кардагим, короче 33,03 короче. Инами железое ки инами рулон 25 метраҳай, ҳавая 3 тақсимиш мекунем. 1 2 3. Хеле 3 ромбикча меброяд.